фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони наврӯзи ҷавонон ки дар он 100 нафар ҷавонони фаъолу ташаббускор аз 26 давлати ҷаҳон ва 3 созмони бонуфузи байналмилалӣ, созмони милали муттаҳид, созмони ҳамкории Шанхай ва созмони ҳамкории исломӣ иштирок доранд, аз 16 март оғоз шуда то 21 марти соли равон идома меёбад. ҷавонон баъди маросими ифтитоҳ дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ва иштирок дар семинари наврӯзӣ ки таҳти унвони Наврӯз ҳамчун рамзи навсозӣ ва ҳамоҳангӣ бо табиат баргузор гардид, ба шаҳру навоҳии вилояти Суғд сафар карданд. нахуст дар ноҳияи айнӣ иштирокчиёнро бо расму оин ва меҳмоннавозии хоси тоҷикона истиқбол гирифта бо инҳои неки наврӯзӣ шинос намуданд. сипас корвони ҷавонон ба шаҳри Панҷакен ташриф оварда дар мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ ширкат варзиданд ва ба рушду инкишофи варзиш дар Тоҷикистон ва маҳорати варзишгарони тоҷик баҳои баланд доданд. ҳамин тавр иштирокчиён ба шаҳрҳои Истарафшану Хуҷанд сафар карда бо мавзеъҳои таърихӣ ва суннатҳои хоси наврӯзӣ дар Тоҷикистони соҳибистиқлол ошноӣ пайдо карданд ва аз меҳмоннавозии хоси тоҷикона, табиати нотакрору афсонавии Тоҷикистон, тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва сатҳи баргузории фестивали ҷаҳонии ҷавонон изҳори қаноатмандӣ намуданд. ҳайати мо дар форуми ҷаҳонии ҷавонон ки мизбонии онро Тоҷикистони ободу зебо ба уҳда дорад, ҷумҳурии Беларусро намояндагӣ мекунад. ин қадар мардуми зиндадилу меҳмоннавоз доштааст Тоҷикистон. мо вақте аз душанбеи нотакрор ба вилояти Суғд сафар кардем, ростӣ дар як роҳ ва дар як вақт ман 2 фасли солро дар кишвари шумо мушоҳида кардам. мо аввал кӯҳҳои барфпӯш ва сардии зимистонро дидем ва баъди чанд километри дигар ҳаракат кардан табиати гулпӯш яъне баҳорро мушоҳида намудем. ман аз Нигерия омадам. дар бораи Тоҷикистон ҳамчун як кишвари зебо ва дорои обҳои мусаффо хонда будам. аммо вақте ин ҷо омадам, ин ҳамаро бо чашми худ дидам ва ин кишварро хеле дӯст доштам. мо аслан дар бораи кишвари ташаббускор будани Тоҷикистон хуб огаҳӣ дорем ва роҳбари давлати Тоҷикистонро ҳамчун роҳбари оянданигар ва ташаббускори сатҳи ҷаҳонӣ мешиносем. محمد علی نماینده جمهوری آذربایجان. تاجیکستان خیلی بزرگه و 93% هم از کوهها عبارت است. به تاجیکستان اومدم، هر کس ما رو دعوت میکنه به خونش، میگن که بیاین شما رو دعوت میکنیم مهمان پذیری کنیم. این خیلی مهمتره برای ما. مهمان پذیری رو باید از تاجیکان آموخت. бо ташаббуси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, форуми ҷавонони Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон таҳти унвони ҳамкорӣ ба хотири рушди устувор доир гардид ки дар он иштирокчиён имкониятҳои кишварҳои худро дар самтҳои гуногун аз ҷумла ҷавонон, варзиш ва сайёҳӣ муаррифӣ намуданд. ҳамчунин дар доираи форум 6 ҷаласа дар мавзӯъҳои ҳамкории ҷавонон, калиди рушди устувор, роҳҳои рушди соҳибкории ҷавонон дар Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон, ҳамбастагии иҷтимоӣ ва устуворӣ дар роҳи ҳалли мушкилиҳо, мушкилоти экологии минтақа аз нигоҳи ҷавонон, муаррифии ташаббусҳои муштараки таҳияшуда ва харитаи роҳи ҳамкорӣ баргузор шуд ки намояндагони кишварҳо доир ба ин масъалаҳои мубрами рӯз миёни ҳам табодули афкор намуданд. баргузории чунин ҳамоишҳои сатҳи ҷаҳонӣ дар самти татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон заминаи устувор ҷиҳати густариши равобит ва таҳкими сулҳу дӯстӣ миёни ҷавонони ҷаҳон арзёбӣ мегардад. پروانه معین‌الدینی هستم. از کرمان اومدیم به کشور زیبای تاجیکستان. خیلی مهمان نواز بودن، خیلی استقبال گرمی از ما شد. من که دفعه اولم بود به فستیوال نوروزی جوانان شرکت کردم. خیلی برنامه‌ریزی‌های مدون و خیلی خوبی برگزار شد. واقعا عالی بود. من روتندو جیگابا از زیمبابوه به تاجیکستان آمدم و در فروم جهانی جوانان با نام نوروز جوانان اشتراک دارم. خرسنده مرا از این گونه کشور زیبا حد و کنار نیست. این فروم به ما امکانیت می‌دهد از امکانیت‌های کشورهای همدیگر باخبر شویم و دوستی و رفاقت را تحکیم ببخشیم. با تاجیکستان زیبای و پیشرفته برای تشکیل چنین یک چاره‌بینی مهم سطح جهانی تشکر می‌گوییم. نام من شاهرخ است. من از ازبکستان آمدم.
طبیعت تاجیکستان، هوای تاجیکستان خیلی تازه است. مثلا دوشنبه یک شهر زیبای سردرخت است. فستیوال هم تدبیرها هم گوشتنگیری هم دیگر شهرها هم مهمان نوازیتان به ما بسیار معقول آمد. پاینده با دوستی جوانان جهان و تاجیکستان به پیش. фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони наврӯзи ҷавонон ҳамоиши муҳими байналмилалӣ дар шакл гирифтани авзои сиёсии ҷаҳон ба шумор меравад ки ҳадафи он муттаҳид намудани ҷавонони кишварҳои гуногун дар роҳияи дӯстӣ мубодилаи фарҳангӣ ва рушди устувор аст. ин фестивал ки аз анъанаҳои хоси наврӯз таркиб ёфта мароми асосияш инсондӯстӣ ва сулҳофарӣ аст, рамзи муттаҳидӣ, ягонагӣ ва сулҳи байни миллатҳо мебошад. дар ҷаҳони муосир ки дар асоси принсипҳои эҳтироми ҳамдигарӣ, таҳаммулпазирӣ ва ҳамгироӣ асос ёфтааст, нақши ҷавонон дар тамоми арсаҳо то рафт муҳимтар мегардад. ҳамин аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон сиёсати давлатии ҷавонон самти афзалиятноки сиёсати ҳукумати мамлакат ба шумор рафта, ин қишри фаъолу созанда пайваста аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди пуштибонӣ ва дастгирӣ қарор мегиранд. баргузории фестивали ҷаҳонии ҷавонон таҳти унвони наврӯзи ҷавонон бо иштироки намояндагони 26 давлати ҷаҳон ва 3 созмони мӯътабари байналмилалӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон рӯзҳои 16-21 марти соли равон гувоҳи дастгирӣ ёфтани ташаббусҳои созандаи на танҳо ҷавонони тоҷикистон, балки ҷавонони кишварҳои олам аст. маъруф Назарзода Аминҷон Хоҷазода барои барномаи иттилоотии ахбор аз шаҳри Хуҷанд.